شامت بخیر دوشنبه اینجا را بگو اسکلول میگن چی میگن добрый вечер всем, которые یه نماشینی ما دیگه نمیبینیم. ماشینم با آسانی دادیم رفت. خامشو السلام علیکم بر همه برادران خواهران خویش و تباران و اینچنین آبونسیان و پسکای جانی ما. سمار سمار پسکای جانی ما. السلام علیکم حسین. السلام علیکم. Добрый вечер, дорогие друзья. بیایید که سوال جواب کنیم که درست ای بیکاری کدو کاری ای کدو کاری زی بیکاری ناقیبت هر چی کاری که میکاری. چی نگاه داری؟ السلام علیکم. شبتون بخیر. تو برادرای عزیز یک کمتر صحبت میکنیم انشالله در این باره. خلاص شمس جمشید السلام علیکم. دنان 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 دنان. امروز خواستم درباره بعضی از مردها که به مانند شیر باید شوند نه به مانند میمون. یک زن و مرده که در زوپارک سیر و گشت میکردن بعدا خلاص نمیدونم چی بگم مادان چی. خلاص برادرای عزیز بر همه السلام علیکم. مسیم добрый вечер. شبتون بخیر. الان شام هم گذشت. اینک در نزد باغ استقلال چی باغ استقلال قرار داریم. آبادی شهر خسته یورکچم و علیکم السلام. آبادی شهر آزاد نفس کشیدن ما انسان ها این همه علامت صلح است، علامت تنجی و امانی هست و تنجی و امانی است که ما خیلی به حضور در شب هم در روز هم میگردیم. باید به قدر این آبادی و آزادی و صاحب استقلال برسیم. خسته رچم نظم شما رحمت. شما خوب هستین؟ محمد جان السلام علیکم. حاجی سازی و علیکم السلام. خدا را به حساب شکر. شما چی کردین؟ نه سلامتتون خوب؟ خسته یورکچه سلامت باشین، دائما باشین، سلامتتون باشد. برادرای عزیز از شما خواهش میکنم در زیر ویدیو لایک مونین، زیرا لایک شما سبب دیگران دیدن همه پخش مستقیم یعنی که پیام‌های افریم میگردن. خب уважаемые братья, дорогие друзья, братья, сестры, уважаю вас. Поставьте лайк на этот наш прямой эфир, чтобы другие люди тоже видят наш прямой эфир. Спасибо всем, которые вы
уважаете меня. Албатта, конечно, я уважаю вас. О, хеле хушрӯ шудай. Ба худо қасам, ман кай шаҳр омадам. Ай ҳами муслимо ку? Ай ҳами чизе ки ҳо давҷат дестем ку бародарон. Мақсад фақат ҳами 9 метаж сини поёни ё кардагиам. Тамом. Ва инамира фақат авҷа тамошо кардагиам. Ба монанди як ваҷаб. Неки моли наздикӣ ҳамун нарафтам ягон бор ва ҳатто ба наздикӣ дарвозашам нарасидем. Намедонам барои чӣ шояд ҳамин чиз бар мо насиб накарда истодааст. Фақат бо сабаби ягон мушкилӣ меоем ё набоша ягон проблемаи зиндагӣ муваққатӣ меоем. Фақат омадаему рафтем. Ба мақсади тамошо не. Ҷуманазар Ҷумаев, саломат бошед. Мо бошад имрӯз пеши Сомонӣ бира. Акай боз, ака мо кам мушкилӣ қатӣ гаштагием. Мисол ман ҳамин хидм имена хидм дар як мо 4-5 бор шаҳр меомерам. Неки не дар пеши Сомонӣ видео кардагим, не дар пеши ҳамин боғи Истиқлол. Худо хоҳад ягон вақт мешидагист иншаллоҳ. бародаро, аз шумо хоҳиш дар зери видео якта лайк бимонед. Илтимос да, илтимос. Лайк шумо мода пул намета, фақат ҳамин дигарро мебинад тамом. хаста руса лаззат кардам бардуши. Саломат бошедон. Батурхон Давриқов, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Уважаемые братья, поставьте лайк на это в наших прямой эфир. Пожалуйста. Ай ҳама шумо хоҳиш дар эфири мо лайкро зер кунед, зеро ки дигарро ҳам бояд аз ин навор бохабар шаванд ва бибинанд ки Тоҷикистон рӯз то рӯз пешрафт, пешсаф аст, пешқадам аст, ҳамин хеле аст. Апай гули сабр. Гапт 100% апаҷон. Инами бовар мекунӣ? Ман рости чанд бор меом, ҳамин шаҳр бисёр меом. Гуфтестам ку намира фақат намиҷа ҳаловат мебарам тамошо карда. Намин гирду атроф дидагӣ нестам ку чӣ хеле ҷо ай. Просто ман ягон бор шаҳр хеле ба хирсандӣ омадагӣ нестам. Ягон бор. Фақат омадагим як корум қатъи зарур ё як проблемам қатъи зарур. ҳамаш ҳамин хеле ай. Чӯ кунем мегам? خدا را به حساب شکر اکای باتور جان. شما ناز خوب سلامتی و خوبه انشالله. اکای عمر خلوف و علیکم السلام. رابین کل رحیم کلوف سلام از شهر پنجکین. سلامت باشید. از شما خوش کسی میاد التماس یک لایک بمونید. شما بیامی پخش مستقیم ما هم اقلا 1000 تا آدم ببینه. حتی بی بدران ببینن تماشا کنن. خسته رچه سلامت باشین. شما هم نرد باشین شید برای پدر و مادرتون. خداوند نگهبانتون باشه. عبدالرحمن سلام علیکم. جهانگیر سلام علیکم. عبدالرحمن صد ای قرغان آباد باشین. ما ای ناحیه دنگره این حال در شهر دوشنبه لیک یگان بار نرفتیم توی سونبا. انشالله میایید. قربان سیف سلام علیکم. عمر خلوف چقدر اسودی که خدا را به حساب شکر کنید. شما ناز کو کم تر می کرمون جاگل بود. انشالله همه را حل کردیم. خدا خواست با سحر بسی وطن خونه. سلام از ازبکستان. دیار السلام علیکم. اکای یخشمسی سوالی یخشم انشالله. بله اینجا دوشنبه اکای عبدالرحمن دازور. نه ما ناحیه دمره با اگر کلوب شنیده باشه با کلوب نزدیکی. علاقه پخش مستقیم ما رو زیاده از 400 نفر دیده دادن. از شما خواهش برادرای عزیز کسایی که میدروین التماس یک تا لایک مونین. уважаемые братья, поставьте лайк на этот наш прямой эфир.
фақат мақсади асосии мо зиёд кардани тамошобин аст. Тамом ин лайки шумо мо ягон маблағ наметиҳад. Албатта ҳар меҳнате кардем ба хотири чии шумо буд. дафъаи пешина дар як пахши мустақим 1400 чанд нафар ба як дуромадан дида буданд. иншаалло аудиторияи канали мо хеле хубай. иншаалло аллакайна 13 ноябр шабакаи ютуб канали мо инстаграм, тикток, телеграм ҳамаш 5 сола мешавад. худоро бесод шукр, хела обуначиҳои худ яъне ки подписчикои худмона ҷамъ кардем. ин ҳама бо дастгирии шумо аст. Ki? Saçın. Akay Muhammadjon Sadiqov. Assalomu alaykum Murad. Komil Nabiyev. Assalomu alaykum Muradjon. Va alaykum assalom. Barodaron shuma xo'sh, kase meyoyin ata like bimoning. Maqsad aka bo fikr naqiling ki like shuma faqat digaroz sababi тамошо кардани навори мо мешавад. Тамом. Мо дар не пул метия не ягон фоидае дорад. Фақат фоидааш ҳамине ки ҳами пахши мустақимора бисёр одамо мебинанд. бародарои азиз, намихелӣ барои ҳами бояд мо шукргузор аз давлати худ бошем. баъд як чиза фаромӯш накунем ки албатта ба ҳар яки мо шумо маълум аст Фаластин, Ғаза ба озодӣ, ба сулҳу субот расид. албатта мо шод ҳастем аз ин. мезанам марта. албатта мо шод ҳастем, неки як чиза фаромӯш накунем ки шодии онҳо ин шодии тамоми миллат аст, тамоми давлат аст, тамоми мусалмонҳои рӯи дунёст. вале кӯ хонаҳо, куҷо шуд ӯ ободӣ, куҷо шуд ин фарзандҳое ки дар зери битонҳо монданд. бояд ина фаромӯш накунем. иншаалло вақте ин хабара шунидем бениҳоят шод шудем. мо бояд шукр кунем ки ҳамихе давлати тинҷу ободу озоду соҳиб истиқлол дорем. ҳуббул ватани минал эмон. дӯст доштани ватан ҳам аз эмон аст мегӯям. барои ҳамин мо бояд ватани худмонро дӯст бидорем. акаи ягон гап неста ширинар. асрор акай асрор ту ашфияи хато мекунӣ. хеле ки русо хусо меган в нации нет плохих. но нация плоха не будет. люди плохо будут. дар ҳар як миллат, миллати тоҷики худмонам, узбек там, рус там одамои бад ҳастанд, одамои хуб ҳам ҳастанд. мо бояд русо нагем, баъзеҳо. одина доктор салому алайкум гаистон. ҳамин минора чанд сомона барои ӯзбекистониҳо қиматае? инҷа душанбе. хулас ма хидмам гуфтестам акаи одина доктор, ма ягон бор дохили ана ҳамин миное ки шумо десен шудагӣ нест. мақсад боғи истиқлол шунидагием фақат дар ҳамин берун. вақт нест ки гир атрофи ҳамро я назар кунем. гӯша тҷл гӯша салом аз номи давлат. алайкум ассалом. саломат бошед бародаро. чӣ хеле гуфтум бо такрор мешавад. хами лайка бизаи бача шликн дар намекуна албат. будро фейсбук дорӣ? من در کانال فیسبوکم چی چیزا نوشتم مدگیم آمرای یاد نقل کنم کیف کنم گوش کنم بچه بیا که گونم بیا تو هستم ازش میدستم خستمی ازش میدستم اکا ягон гап неста. просто худмон ҳами хел бекор мондем. рости гап дуромада тамошо кардесем.
ام. حیدر از جو چی بده نیست نگاه اونجا نمیروم. نه بخواب تماشا کن. وای کویجا کن ای بچه فیسبوک نداری؟ فیسبوک نداری؟ فیسبوک فیسبوک همو بومبا میفهمه براد جون ای تالا اوکی باید تو بفهمی. چی باید سیاسی کار نمیکنه؟ به جمالت گلشنی ببین بلبل چی کار آید مرا. نمیرم اینجا شو اتام نمیمونه. علی تو نابالغ نبالی رو اتام نمیمونه. نابالغ اتام نمیمونه مرا کی همسو برم میگه بچم شوای تولدم چند. علیکم السلام مخون قفور ایسور سلام علیکم. علاقه 310 نفر این دوستای عزیز شما خواهش شتا لایک مونیم برین انشالله خوب میشه. اکا شورا گپ 100% قبول شرینار گفتم کو نمی خدا خواهد یک ساعت پس خدا خواهد سفر داریم برمیگردیم به قشلوق. گردی با تو خوردن قطع یگون چینه اوخی کنم پروستا ایامی سحر ساعت 4 ساعت برآمدگیمون حاضی آمدیم خونه نماز شما خوندیم و برآمدیم گفتم کمتر Şimdi акай нодир қаландар ман блогер нестам ака ман худам блогер намеҳисобам. блогер ӯ шахсие ки ҳамарӯза видео мекунад. блогер ӯ шахсие ки ҳамарӯза ба мардум хабарҳои нав мерасонад. блогер ӯ шахсие ки ҳамеша як ободиву озодиву хуштугии кишвара ба мардум мерасонад. лекин афсӯс ки имрӯз дар байни ҷавонҳои мо ҳаст баъзе инсонҳо ба мақсади зиёд кардани обуначиён подписчикои худ ва инчунин барои хайп кардан як шахсияте ки наворҳои хуб мекунад суханҳои хуб гап мезанад танқид мекунад. фақат ҷойда як ҳолатҳои ғайриоддӣ ғайримумкина мебинанд. мақсад мега зинора фалона бемадон қапиданд. ва баъзе ҳаст ҷавонҳое ки намедонам чӣ мақсад доранд мега ин нишонаи қиёматай илаби наъузубилло ё астағфирулло менависану бо ҳамин ду гуноҳи як бародару хоҳарша гирифта паҳн кардестай. оё ҳамияй блогерӣ. лекин айни замон блогере ки барои манфиати мардум кор мекунад блогере ки мақсад ба хотири эъмин таъмин ба хотири нишондоди давлати худ ҳаракат мекунад ӯро ҳеҷ вақт тамошо намекунад. аммо срочно бидуроин фалонира бо фалонӣ қапидан клини хонара бо як марди бегона қапидан таҷовуз кардан ихел кардан ухел кардан ана ихел гапҳо ҳазор просмотрро мегиранд. ба хотири чӣ? ба хотири ана ӯ барои шармандагӣ ҳамун давлат мешавад. мо бояд коре кунем ки ай кори кардаи мо дигарро
манфиат бигиранд, ибрат шавоӣ ки намоша роҳат кунанд. лекин афсӯс мо коре мекунем ки аю кори кардаи мо не як кас барои мо раҳмат мехона, не як кас барои мо мега беҳтарин кора кардӣ. Албатта барои мо ҳазорҳо лаънат. Бо ҳамун лаъната ки мешунавад падару модари мо, бародарои мо, баъзе хоҳарои мо мебироянд чӣ корое мекунанд, бечоро бо дар таи барои гапи ӯ падару модараш ҳақурат шинистаем. ҳамияи блогерӣ. Aktif değerli kanallarda aktifte yayınlanan bugünkü bölümünde maaşı yaptılar. баъзе аз шахсиятҳои мо имрӯз ҳамроҳи падараш мешина сар як дастархон, ана ҳамин телефон як дар ҳамин бо забони оддии мардуми мо ки телефон ҳамаро вайрон кадай. Барои чӣ вайрон кадай? Барое ки ҳамаро айрамка берун кадай. Оғои телефон не даст дора, не забон ки моро бигӯяд ки бародар ту ин кора бикун. Телефон имрӯз гунаҳкор нест, мо гунаҳкор ҳастем ки ғуломи телефон шудем. Саҳар қатъи айхомон мехезем, не бисмилло, мақсад чашмона ҳуй накарда телефони ма ку, телефонам биёр. Телефонам меёра, аввал як ним соат интернет мекунем, баъд мехезем даст румо намешавем, ёдам боша баъзеҳо баъди намози боно намозашона мехонанд. Сари як дастархон бо ҳамроҳи падару модараш мешина, падараш гап дистай, телефон кофтестай. Телефон гунаҳкор нест. Мо ғуломи ҳамин телефон гаштем. Мақсад сабаби асосии телефон интернет ба монанди як кор, ба монанди корчие ҳастад ки агар ба ҷиҳати хубӣ корфармонем бар мо фоидааш мерасад. Агар ба ҷиҳати бад кишид, албатта зарараш бар мо мерасад. Барои ҳамин ҳама вақт, ҳамеша ва ҳама вақт бояд одам бояд худша гунаҳкор бидонад. Одам бояд худша ислоҳ кунад. барои ҳамин дӯстони азиз бояд мо сафи блогерое ки имрӯз дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ва хусусан он касое ки барои номи давлата, номи миллата паст кардан кӯшиш мекунанд, овора мо бояд дастгирӣ накунем. Як дар бораи як доктор Олива видео кардистам, тренер. Мақсад чӣ ном дорам? Саидои Амриддин. Дидана чандин нафаро чӣ гафҳое гап заданд. Ираби аллакай як тренере ки мақсад устод, қадри устод аз падар беш аст. Лекин вақте устод насиҳат мекунад, насиҳатҳои ҳамроҳ ман гӯш мекунам. баъзеҳо да ҳамин отов очошон ҳамқа насиҳат намекунад. До баъзе да беақлш мебироява ҳамра хайр меқапанд, ин меқапанд. Хеле одамора пас назанем, барое ки ё номбардори давлат ҳастанд. Кош мо ҳам метонистем ки ҳамаша ва ҳамарӯза хабарҳои ҷолиба барои шумо пешниҳод кунем, лекин афсӯс ки намешавад. акай Нодир Қаландаров бахши зиёд вақте ки ман гап задан гирифтам, хеле комментария дар нигоҳ намекунам. Барои чӣ? Барое ки вақте гап задан нигоҳ кунам, фикрам ҳамудае ки мерава дар байни гап дов намешавад. Яъне ки ҳамин чиз барои худам мисол раво намебинам. мо як нафаре доштем ҳамҷа ки дошта боша, мақсад модератормон набудамаш. хуб, инами душанбеаем. Короче, душанбе шаҳри дилҳо. ха набоша бародаро.